Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бекортар шудем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Леки бардро бисёр видеои хубай дар ин навор хонаҳои заминӣ бисёртар мешава ва квартираҳои арзон мешава. Марҳамат, видеои имрӯзаи моро то охириша тамошо кунем, бардро беҳтарин омадагиай. Аз ки ҷое ки шумо дар хона замин квартира дар корай дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам. Ва касе ки хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш дорем, бардро метавонед ки дар инами рақамҳои десен дар имо WhatsApp шурӯъ кунед, мо барои харидоро рекламаш мекунем. ва бардро ҳамун як дона лайки бепла ҳаёто набурорен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. рафтем ака. салом алайкум бародаро, апао хоҳармо дар шаҳри Бухтар мешем, дар телефонгузори кӯчаи Баҳор кадом намедонам. Инҷа биёд телефон берем болои сумтин не 10-15 модели нав таим дар бора шунга мезанам. ҳамун як дона лайк бепла бискунем бачако модели нав ай кадом телефон дора, телефонро биёрен болои сумта алиш мекунем, метем телефони беуш гуна биёра нав метем. Агар беу дошта бошам алиша мекунем, метем любой модели нав ай 2020-21 ай насби оша 2022 модели нав меяд дар бора шунга мезанам. дӯстони азиз, агар форатон ки нархи навои телефонро бифаҳмед, канали ин бародара дар комментария закрепит кардагиам, бидуроен видеои зур дора. бардро 1000 рубли русӣ баробар ба 147 сомонӣ ва 93 дирам. дӯстони азиз, ака навора сар кардем, бо диққат хишрумара гӯш кунен. 1 миллиони имрӯзаи мо бардро квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Роғун, 4 хонагай, 5 хонагаш кардагиянд, дар 8 этаж қарор дорад. хонаҳо калон-калони хушрӯай, ремонт дора, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, шифонер ва як қисм таҷҳизотоша бардро места дар хона. вақти ҳами хонара шумо мехарен, қариби хонада мактаб, баниса ва мағоза ҳастай. нархша 180 000 сомонӣ мега, арзон мешава. ё тарафи Файзобод, Ваҳдат, Душанбе да хона боша, алишам мекадай бардро. 4 хонагай, 5 хонагаш кардагиян, 180 000 сомон дар шаҳри Роғун. дӯстони азиз, номери телефонаш ҳастай, ана маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанен. урусӣ ва долларша бардро дар бари экран нависагиям. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр, 3 сотиқ заминда 5 дар хонаи фасон кардагиай. ремонт дора, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, кухни, баня, ҳоҷатхона, падвал дора, гирди хона маҳкамай. нарша бардро 65 000 доллар мега, ба сомонӣ ҳисобиш кардем 734 000 сомон мешава бардро. арзон мешава, ё сехонага дар шаҳри Душанбе квартира боша, алиш мекадай. номери телефонаш ҳаст бардро, маълумоти бештара метавонед ки да ҳамин рақамҳо занг бизанен, хонаи фасона бихарен. дӯстони азиз, дар ин видео квартираҳои фурӯшиам ҳастай, бо як бор дига да ёдтон биёрам. бардро як бародар да квартира дар корай айсентри Душанбе то 200 000 сомона боша мехара, пулаш нахтай. ина номрои мисол Россия шастай бардро WhatsApp дора. марҳамат, ина касе ки мисол хона дорен тарафи шаҳри Душанбе да то 200 000 сомонира мехара. номрои телефонаш ҳастай бардро, ана WhatsApp ҳам дора. далши маслиҳата метавонен ки қатъан бародар бикунен касе ки хонаи фурӯшӣ дорен. дӯстони азизам, монда набошед, мегзарем ба хонаи навбатӣ. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушонён гуфтагиай. шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушонён гуфтагиай бардро, ана 6 сотиқ заминда ду дархона дора, як калдор дора. ремонташ миёнай, овсвет ҳаст, ҳуҷҷат дора. гирди хонада бардро ҳамсоё ҳастанд, мақсад ҷойи соз бидай. нархша бо маслиҳат гуфтагиай бардро, яъне ки дагаварной. номери телефонаш ҳастай, да ҳамин рақамҳо имоам дора. нарх шамо да гуфтагӣ нест. дӯстони азиз, агар форатон ки нархи ҳамин хонара бифаҳмен, метавонен ки занг бизанен ё имои ҳамин бародар да бинависен.
бардурои азиз мегзарем ба хонаи навбатӣ. И хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Молотугма навистагиай 8 сотиқ заминда 3 дар хона қати падвал шай. Ремонт дора, ов свет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, ошхона, ҳезмхона, ҳоҷатхона дора бардуру. Нархша 220 000 сомонӣ мега. Касе харидори аниқ бошен, арзон мешава бардуру. ана русиву долларш бардуру дар бар экран навистагиам. Марҳамат, касе ҳами хонаро хариданиен дар ноҳияи Файзобод, занг бизанен, хонаи фасона бихарен. 220 000 сомонӣ ай дӯстони азиз. бардурои азиз мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. лайка ҷиқидагӣ набошен, лайкам биҷиқен. бардурои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исор, кӯчаи ана Гидразиёл навистагия бардуру. дихонага дар 9 этаж қарор дорад. дом новостройка, хона ремонт надора гуфтагия. нархша 25 000 мега. ба сомонӣ ҳисобш кардем 282 000 сомон мешава бардуру. бо касе харидори аниқ бошен, арзонам мешава. дӯстони азиз, хайна 25 000 $282 000 сомон 1 917 000 рубл мешидай. мегири хонара бардуру, хай мисол я ранг борш мекунӣ, я мисол ремонтш мекунӣ ва медрои зиндаги кардан мегири. ҷои соз дай бардуру шаҳри Исор духонага. хайна бо видео мерава, далши ана бо мисол квартираҳои фурӯшиам ҳастай тамошо кунед. дӯстони азиз, монда набошен, мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. як хонага дар 9 этаж қарор дорад. 37 квадратный метр, райони Исмоили Сомонӣ, шел комбинат навистагия бардуру. домои пешинаи хона ремонт дора. соҳиби квартира мега ки ана як хонагаи фурӯшӣ дар 9 этаж қарор дорад. лифт кор мекардай. нархша 150 000 сомонӣ мега бардуру. 1 18 000 рубл мешидай. бо касе харидори аниқ бошен, арзон мешава. номерои телефонаш ҳаст бардуру. маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. як хонага дар 7 этаж қарор дорад. 25 квадратный метр, домои пешинаене ки хонара нав ремонт кардагӣ будиянд. соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ бо ашёҳои рӯзгораш воқеъ дар шаҳри Кӯлоб 9 километр дар паҳлӯи маҷмӯаи варзишгоҳ будай. барои маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. нархша 117 000 сомонӣ мега бардуру. арзон мумкин шава. номерои телефонаш ҳастай, касе харидори аниқен, занг бизанен. ремонташ зур будайнеки. дӯстони азиз, бисёри комментариёро мехонам, баъд мегӯянд ки шаҳри Душанбе квартира бисёртар монен. бардурои наҳа квартираи фасон чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага дар 5 этаж қарор дорад. 33 квадратный метр, райони Гипразем. домои пешинаи хона ремонт доштай, як комната навистагия, фақат тамом. дига маълумотош навистагӣ нест. нархша 170 000 сомонӣ мега, арзон мешава. хай бардуру маълумотош навистагӣ нест. номерои телефонаш ҳастай. агар форатон ки маълумоти бештара бигирен, дар ҳамин рақамҳо касе харидори аниқен, занг бизанен. бардурои азиз, даҳам эълони имрӯза тамошо кардесен. охи даҳам да гузаштем бардуру. ана и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан. номи пешинаш Сарбанда бардуру, касе намедона.
як хонага дар 2 этаж қарор дорад, домои пешинаи хона ремонт доштаи. соҳиби квартира мегӯяд ки даромадгоҳи сарбанда буда як хонага бо таъмири миёна дар 2 ошиёна ҷойгирай. нақша бардору ва хоҳарои азиз 116 000 сомонӣ мега таргават мекадай. русиву доллараш бардору дар бар экран навистагиам. марҳамат касе харидори аниқен занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе. духонага дар 2 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр. шаҳраки нефтияник доми 8 гуфтагия. дӯстони азиз, домои пешинаи хона ремонт кардагиай, ремонти фасон будай, чӣ хеле дастурат маълумай. соҳиби квартира мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ срочна. дигар маълумотош навистагӣ нест. дӯстони азиз, фақат нархша метавонам гуфта шумода, нархиш 170 000 сомон арзон мешидай. ба урусӣ 1 153 000 рубл мешавад. харидоро занг бизанем бардору. дӯстони азизам, ибод навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз куҷое ки хона, замин, квартира бардору мада роҳӣ кардан, замин набуде бардору бахшиш. хонаву ба фикрам квартира буд. дар ин видео аз куҷое ки роҳӣ кардан, хай бардору ман имрӯз вақт ёфтам барои шуморо ҳамвора гап задам, монтаж кардам, тайёр кардам. дӯстони азиз, хай видео маъқул шуда бошам, як дона лайки бепла гуфти гапҳо биҷиқена. касе дар канали мо меҳмони бори аввал тамошо кардесем, форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунед. инин поёнда кнопкаи подписатсия намура биҷиқен, то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. ва ки имрӯза видеора баҳо мемоненда бардору, баҳои 2-3 пастараям, баҳои 5 дар комментария бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо карден ва дар мо баҳои 5 гузоштен. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат бардорот ки дар комментария бо як хел мисол фикрҳои зуртона менависен. зинда бошен. гапа бисёр намекунем дӯстони азиз. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хитона эҳтиёт кунед. хайр.